Honda CR-V soли барориш 99. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. навор писанди шумо бошад, обуна шудан лайк монданро фаромӯш накунед. дохили салон ин 4 электро механика автомат будааст, коробкаш автомат ва инҷа CD плеер монитор дорад. пробегаш 111 000 километр пробег. мани ҳолти салони қафои мошин дӯстони азиз, мана ҳолти салони қафои мошин. мотор 2 сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4. расходаш 10 кили 80-85 та мегардад. ин ҳолти мотори мошин. нархи мошин 53 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 706 86 60. Opel Bechke соли барориш 96. ман ин намуди бернаи мошин. мана намуди беруна. ман ин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 261 000 километр пробег. мани ҳолти салони мошин дӯстони азиз. аҳволи сидениҳо манихи рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ. мани ҳолти салони қафои мошин. мана инҷа боз люкам дорад. мотор 1.6 сӯзишвори газ бензин. расход чӣ қадар газ киди? расходаш 10 та газ киди 90 та мегардад. ёдовар мешим, ҳуҷҷатош 1 солина мебошад. нархи мошин 28 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 610 6090. Volkswagen Golf соли барориш 2001. ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. ман ин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 230 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин. мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 2 сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4. расход чӣ қадар расход? расходаш 10 та газки 80 та мегардад. нархи мошин 40 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 770 36 31. Opel Hatchback соли барориш 96. ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. ман ин намуд аз кафои мошин. дохили салон коробкаш автомат, CD плеер дорад. пробегаш 92 000 километр пробег. мани ҳолти салони мошин. ин якрӯ гаштагими пробегаш якрӯ гаштагими оригинал на пробегош оригинал да. мани ҳолти салони қафои мошин дӯстони азиз. мана
7 سال با یخت جای سادگی هیچ کم حرکتگی نیگیتاسی هم موتور 1.6 سوزشواری گاز بنزین یادآور میشیم گز CMF پیشیناندگی راسخود چقدر گاز گیریه کو گاز که های نکردیم بعدش نون. ها بعدش نون گاز گیری ولی حرکتگی نه بنزین کدی چنده بنزین که 90 ساعت راسخودش 10 تا و 90 تا سخت میگردد بنزین کدی یعنی هولتی موتوری ماشین нархи мошин ҷой шуда 35000 сомон гусосиям савдош нест телефон барои маълумот 927 01 06 41 ласети соли барориш 2009 дӯстони азиз мани намеду биернаи мошин мана мани намуд аз кафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстон дохили салон 4 электропакет коробкаш автомат ва инҷа сентр замок пробегаш 124000 километр пробег сиденёш кожини мебошад ёдовар мешавед мани ҳолти салони қафои мошин мехи сидениш кожини лекин аввали сидениҳо мехи рӯйкашҳои замонави кашидагӣ мотор 1.6 сӯзишвори газ бензин газаш евро 4 расходаш бензин киди 7 газ киди 10 мани ҳолати мотори мошин дӯстони азиз нархи мошин 60000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 88 333 58 85 BMW 420D соли барориш 2014 мани намуди бернаи мошин комплексасияш спорт мебошад мани намуд аз кафои мошин дохили салон 2 электро коробкаш автомат робот борташ компютер климат контрол ҳама наворотҳои ин замона калиташ старстоп мана калиташ старстоп пробегишам мебинед мани сиденёш кожини бо сиденё лифт мани ҳолати салони қафои мошин ин боз люкам дорад дӯстони азиз ёдовар мешин ҳама навороташ ҳаст мотор 2 турбо дизел расхода 6 литр 7 литр 100 километр мегардад мани ҳолати мотори мошин нархи мошин 225000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 900 04 40 дӯстони азиз шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзёз дореду дар фикри сабти он ҳастед пас наворбардорони касби студияи баҳодур дар хизмати шумо студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо телефон барои маълумот 92 899 89 89